Sanjar polvon, uzun qishloqli polvon omadlarni bersin. Sanjar polvon. O'rga tushgan To'lqin aka Toliyev otlari bilan keldi. Qani ikkinchisi ham biryapti, mahkam bo'ling. Qani halollang polvon. Halol. Sanjar polvon omadini bersin. Tojikiston Panjakent. Jahon polvon omadini bersin. Tojikiston Panjakent Jahon polvon. Ispanza Yusuf akamizni Ruski raketini motori bilan. Ispanza Yusuf akamizni Ruski raketini motori bilan tashladi. Ana deydi yigitlar. Bir par ko'rpa 200 ming so'mlarini berasizlar. Tojikiston baxtining. Jahon polvon omadini bersin, Jahon polvon. Ispanza Yusuf akamizni Ruski raketini motori bilan. Tojikistonlik mehmonlarimiz omon bo'lsin, Jahon polvon. Ana uchta tashlaysizlar. Birinchi kelgan bir par ko'rpa 200 ming so'm, ikkinchi kelgan gilam 200 ming so'm, uchinchi kelgan tona 200 ming so'm so'rmaladi. To'lqin aka Toliyevning Mustang nomlari bilan